ассалому алайкум мухлисои канали Сауду Тиҷи. Ҳама каса бардори азиз чӣ хелен созаен хубен саломатиётон хубай настренотон созай мардуми ғариб ҳама каса зурен тенҷен худованд ҳамеша зур бошен ҳамеша сарбаланд бошен ҳамеша хонаобод бошен. Ана ки бардорои ҳамину дисти гӯш кунед. Дар имрӯза навор суратгираки оригинал ҳастаи кор барои занҳо мошини астраҷӣ хона ҳастаи дар ноҳияи Данғара ва дар Россия. Дар Россия бардорои хонаи заминаи 53000 сомонаш мега 300,000 рубл мешава. Квартира ҳастаи дар Тоҷикистон ва ду квартира дигаи Россия рӯй кардагиян якеш 1,300,000 рублай, дигариш 640,000 рубл. Ҳамин 640,000 рублаш қариб 120,000 сомон мешава. Касе ки дар Россия бардоро видеои мара ба қизиқ то охирша тамошо кунен ва дигар чизои арзон бардоро рӯй кардагиян. Бардорои азиз касе ки хона дора, мошин дора, квартира дора, чизе ки барои фурӯхтан дорен метавонен ки тариқи мо WhatsApp дар мо равон кунен, мо барои харидоро я рекламаи созиш мекунем. Ва касе ки мисол дар канали мо меҳмонен подписатсия кардагӣ нестен, подписатсия кунен ва ҳамун як дона лайки бепала ба ягон сланси кандагӣ бизанен. Рафтем ака. дӯстони азиз, пешаи навора сар кардан як компания хуба ба шумо тавсия метавам. Грузоперевоз ки ай Москва ба Тоҷикистон бор мебаранд, ай пеши бозори Садовод, Люблино ҳами территория да бардоро бор ҷамъ мешава. Бора тарафи Душанбе, Бохтар, Ёвон, Абдурахмони Ҷомӣ ва дигар шаҳру ноҳияҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон бора бурда мерасонанд. Территорияи Москва доставка бепул ай хичон мераванд, бора айдистон мегиранд. Нархш бо маслиҳат ай бардоро ай рӯи кило зависид мекунад. Шумо бардоро фақат занг бизанед, ҳамаша шумода мефаҳмонад. Компания ки Бахтиёр ва Баҳром ай бо кафолат ва гарантияш бортона мебарад бе ягон ташвиш. дӯстони азиз, номери телефонаш аст, занг зада маълумоти бештара бигиред. ана шеринар кору бора партоя 10 минут перекур куда барои ҳамин хотири чақчақҳои мо. Я фирмара тавсия метаҳем кор фақат барои занҳо, фарқш нест шумо дар Тоҷикистон бошед ё дар Россия ё дар улави дунё. Мехоҳед дар хона нишаста тариқи телефон пул кор кунед ва ҳар моҳ маоши хуб бигирен. Апашко модару хоҳаро, ин ҳамин кор барои шумо ай. WhatsApp шуда бинависен, я апашка тарзи кора шумода мефаҳмонад ки чӣ хели кора, чанд қад даромад дора. WhatsApp шуда бинависен, тамом. Ана бигенеш ки номероро ай канали Сауду Тиҷи гирифтам. Ами мақсад кору бора мефаҳмона ки чӣ хели корайда бе пул шумода мефаҳмона. Олиг мегирида мақсад хели кори ғайриқонунӣ нест. Ҳар моҳ даромад дори, олиг мегири мақсад ки авдаш бибирой. хубана ки шеринар мегзарем ба як суратгирак, ба як мошин, ба квартира ва хонаи заминида мегзарем да шеринар ака ду тамисол чизои арзона реклама кунем. хуб, суратгираки фурӯшии оригинал истеҳсоли Таиланд будай. Видео ва сурат мегира, сурата тоза мебурора, зарядш як рӯз мебара. Ана туйда мешава ки истифода бари қатиш зарядник коробка дора. Адрес Бардаҷону, ноҳияи Ҷайҳун, пештара Қамсангир. Нархша 2500 сомон мега, арзон мешава. 2500 сомон. бо дайнаи бар ана русиву долларша навистагиам. навигари шидагиайда бо мисол маълумотои девона навистагиам. номерои телефонаш ҳастай, занг зада маълумоти бештара бигирен. суратгираки зур айне ки дӯстони азизам, мегзарем ба як мошини арзони дига. ҳози ин мошина гап мезанем, баъд хонаҳои ана Россияда мегзарем. дӯстони азиз, бо диққат гӯш кунед. срочно Opel Astra G соли баромадаш 1999, сӯзишвориш газ бензин кор мекардай, объём мотораш 1.6 простояй, коробка механик, ҳолати мошин хубай. айни ҳол мошин қарор дорад дар ноҳияи 5, нархша бардорои азиз 40,000 сомон мега. 40,000 сомон. касе харидор бошен арзон мешава. ана срочни бардоро пулшон дар корай. 40,000 мега 190,000 рубл, хайна доллар шабо дар бар экран навистагиам. номерои телефонаш имо WhatsApp дора, занг зада мошини арзона бихарен. шерои нари ғариба ман аки мегзарем ба як квартираи арзон. касе ки мақсад дар Россия квартира харен, ина гӯш кунед. квартирааши бардор қарор дорад дар Россия, Туловский област, Узловский район, посёлка Брусянский. дом бардоро де таҷа. квартира ана духонага дар дим этаж қарор дорад, 44 метри квадратия, без ремонт, ов свет, отопление ҳаст, ҳуҷҷатош 100%. қариби квартирада мактаб, садик, ана стадион, детский площадка, магазини пятёрочка наздик будай. пеши домда сараям доштиян. ай Москва то хонара 3,5 соат раҳай. ҳамсояи тоҷик дори, зиғ намешай шеринар агар ҳами квартирара бихарӣ. нархша
640,000 рубл гуфтак бимон. 640,000 ана рубл. Пул агар пули нақд боша арзон мешава. Пули тоҷикӣ хати 125,000 сомон мешидай. видеои пешнара комментариҳош аҳамият додам, гуфтанд ки аз шаҳри ваҳдат ягон хонаи заминӣ арзон шава бимонен. Бардурои азиз, ина як хонаи арзон ма дароӣ кардам, бо диққат гӯш кунен. Хонаи фиши қарор дорад дар шаҳри ваҳдат, ана деҳаи пистамазор ошта бидай, 6 сотиқ заминда 3 дар хонаи времянка кардагӣ, ремонт коробка, овсвеч ҳастай, мегзарониш тамом. ҳуҷҷатҳош 100% гирди заминаш маҳкам. қариби хонада мактаб, садиқ, балниса, масҷид наздик бидай, мақсад ҷойсоз бидай. Нархиш 190,000 сомон бо савдо мешава. ё ба квартира дар шаҳри ваҳдат ё шаҳри душанбе алишам мешидай. маълумоти бештара занг мезанен, мегирен, 190,000 мега 920,000 рубл мешидай. номерои телефони поёнгиш имо ватсап дора, зангзда хонаи арзон аз шаҳри ваҳдат бихарен. бачаҳои ғариб, ана бо як квартираи арзони дига барои шумора ёфтем. хушу гӯш кунен. Квартира фиши бардуро қарор дорад дар Россия, Московский област, район Серебряни пруди. Ай Москва 160 километр дуртар бидай. Дом де этажа, духонага дар 2 этаж қарор дорад, 40 квадратный метр, ремонтшимиёна, овсвет, отоплени ҳастай, ҳуҷҷатош 100%. Квартира бардурои азиз ба чизи 4 фурӯхта мешидай. Нархша 1,300,000 рубл мега, камтар савдо мешава. ё ба квартира дар шаҳри Душанбе ам боша, алиш мекна, болоиш сумтон метиян. 250,000 сомон мешидай, 1,300,000 рубл. номерои телефонаш ватсап дора, касе мисол ай Россия, ай Московский област квартира харен, зангзда маълумоти бештара бигирем. бардурои азиз, мегзарем ба 7 элони имрӯза. монда набошен, лайкора фаромӯш накарда бошен. дӯстони азиз, ина хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар Россия, Туловский област, ана Щёкинский район. ай Москва 250 километр дуртар бидай. 17 сотиқ заминда 3 дар хона қати калидориш кардагӣ, ремонтшимиёна, овсвеч мега пасияни ҳастай, ҳуҷҷатош 100% прописка мешава, мега мисол прописка карда мешидай. гирди хона маҳкам, 20 гектар замини ана чаровгоҳ доштай, барои мисол ягон чӣ коридан ё барои говмол кардан. нархи хона бардурои азиз 300,000 рубл мега. 300,000 рубл. бовар ки нархи зур. ба тоҷикӣ 53,000 сомон мешидай. касе харидори конкрет ин боша, савдо мешава. номерои телефони поёнгиш имо ватсап дора, зангзда хонаи арзона ай Россия бихарен. дар канали ма подписатсия кардагӣ бошен, як рӯз на як рӯз хонаҳои арзони дилтона меёвен. бардурои азиз, ина хонаи фиши қарор дорад дар ноҳияи Данғара, қишлоқи ана Саргазон. ноҳияи Данғара, қишлоқи Саргазон да бидай хона. 8 сотиқ заминда 3 дар хона қати калидориш кардагӣ, бания дар друншай, ремонти хона миёна мешава ки бидрои зиндагӣ кунӣ. овсвеч ҳастай, ҳуҷҷатош 100%, гирди хона маҳкам, дарвозаи оҳанӣ часпондагиан, дарахтои мевадиҳандаам дора. қариби хонада мактаб, магазин, балниса, масҷид наздик бидай, мақсад ҷои созда бидай, точкаи зурда. нархи хона 140,000 сомон мега, ана касе харидор бошен, арзон мешава. пули урусӣ қати 670,000 рубл мешидай. долларшам дар бар экран нависагим. номерои телефонаш имо ватсап дора, зангзда маълумоти бештара бигирен. шери инара ки ховуд набара, ки мегзарем ба квартираҳои фурӯшӣ. ин квартира дестем бардуро гарани хидм да маъқул шид, нархиш зурай гӯш кунен. квартира фиши бардуро қарор дорад дар шаҳри Кулоб, духонага дар 4 этаж қарор дорад, 36 квадратни метрай. дом бардуро новостройка буда, ине ки хонара нав ремонт кардагӣ мега. соҳиби квартира мега ки хона дар наздикии варзишгоҳи шаҳри Кулоб ҷойгир мебошад. хона ба тамоми ана таҷҳизотҳош фурӯхта мешуда. маълумоти бештара занг мезанен, мегирен. нархи хона 160,000 сомон. нархи зур не ки ду комната 160,000 сомон дар шаҳри Кулоб.
ана 160,000 сомонаш мега касе харидор бошен савдо мешава 760,000 рубл мешида. ами як се видеои пешнар аҳамият додам гуфтанд ки ай шаҳри ана бохтар яъне ки қирған мисол квартира намемонӣ бардори аз ин як квартираи арзон барои шуморо ёфтем гӯш кунед. Квартира фиши қарор дорад дар шаҳри бохтар яъне ки пештара Қурғонтепа як хонага дар 3 этаж қарор дорад 28 квадратни метр дар 14 микрорайонаш будае. Домои пешина хона без ремонт гуфтагия хай бардоро мисол мерен ай пеш хонаро мебинен. Соҳиби квартира мега ки хонаи фурӯшӣ дар назди масҷиди 14 микрорайонда як хонага дар 3 этаж қарор дорад. нархша 160,000 сомон мега таргават мекадай 760,000 рубл мешидай. номеро телефонаш аст, занг зада маълумоти бештара бигирем. ана ки бардори азиз мегзарем ба 11 элони имрӯза монда набошен, лайкҳоро фаромӯш накарда бошен. ин квартира дестем бардор қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, ду хонага дар 2 этаж қарор дорад 45 квадратни метрай. домои пешина хона ремонти средни доштай. соҳиби квартира мега ки хонаи фурӯшӣ ду хонага дар 2 мошина қарор дорад, барқи овиш доимӣ будай, канализатсия доштай, кондитсионер, термос, таъмири хона миёна, магазин, садиқ, мактаб, унгоҳи тиббӣ дар наздикиш будай. ана шаҳри Ҳисор, ҳаёти нав, комбинат навистагия. нархша 180,000 сомон мега. Комната шаҳри Ҳисор 180,000 сомон 860,000 рубл мешида. номеро телефонаш аст, конкретни харидоро зангиш бизанед. дӯстони азиз, квартираи шаҳри Душанбера бо диққат гӯш кунед. ин квартира дестем бардор хелетон қарор дорад дар шаҳри Душанбе, як хонага дар 1 этаж қарор дорад 33 квадратни метр, район Фирдавсӣ, дом новостройка, хонара нав ремонт кардагиянд. соҳиби квартира мега ки срочна як хонагаи фурӯшӣ дар Гипразем 400 метр аз бозори Деҳқон поён будай. евро ремонт кардагӣ, ову светша пайваст кардагиянд. хоб дом бардоро детаҷа без посредникай мега. ҳуҷҷатош 100%. нархиш 175,000 сомон абмен алиш мекадай. 175,000 сомон чи хелефтун бардоро алиш арзон мекадай. ана 830,000 рубл мешидай. харидоро занг бизанед. хай шерои нарана бо хай хонаҳои фурӯшӣ тамом шид. ади комментария фасон мехонем, бовар ки камтар бихандем ки зиқ шидем. ҳами комментариёро бихонам нахонам охири видеода. ҳами минене шуморо я бифаҳмам. ҳами гилбаз меген, мисол ана комментарии фасон меген, бихонам нахонам ё ҳам хел хайрихиш кунам чи хеле кунам. мақсад ҳами комментарияда бинависен шерои нар. баъд ҳами мисол минене шумо дар кор айда. хоб бахтиёр нависае ки ана гилм доди береша, лайка задам ба теша. али муҳаммад нависае ки гил дар болои тарбиз, лайка задам ба харбиз. ана магомед комментария зур нависае, гилит гили ҷонуме, дар хандаҳо ҷонуме. сағира мега я чи прикол мекунӣ. хай настрини боша шери нар я намуд прикол мекунем ки механдида охи. хоб мунир нависае ки гил дар даруни талерка, лайка задам ба вилка. биги мега панҷа. ана ки шерои нар бовар ки гилбаз дамад поли рос ҳами ай хандара бовар ки мурдум да. нигоҳ кунед, ғариби диля номшай, ғариби диля нависае ки гилит гили насия, ака биё расия. бала ханда мегирада. гилит гили насия, ака биё расия, дар Россия хор мешай, дар Сауду тиҷи зор мешай. хоб муҳаммад навистае ки гил дар болои харай, савду тиҷи дигарай, гапзаниш киногӣ, ай рангиш ай сиркай мега. хоб не яка ай сирк нестам. дар ягон видео нагуфтам, айги ҷоем не ки дар ҳамин видео мегум ҳамин комментарияи муҳаммад бародарда ма ай қирғанҷоном қирған ин ҳамин номи наваш бохтарш дагия ку айн ҳамҷаем шерои нар зинда бошен. як хел вақт бардоро қазиқ кина мегум ки ҳами хона фули фулай. баи бародар нависае ки нигоҳ кунед чи нависае, чи хел зур нависаеда. нигоҳ кунед, хонаҳот фули фулай, гапзанид мардум да маҳқулай, ба фикрам ай ҳисоби ютуб кисоҳот пири пулай мега. не шеринар ана ютуб бози пул надесай марда горе. хитон медонен хай дар ҷаҳон мисол чи гап рафтисай, ай ҳами ҳисоб ютуб пул доданша маҳкам кардагиай.
умуман пул наметада. Короче инам хеле кор рафтисай. хехтом фаҳмида шероинар барои ҳам як дона лайки бепала бижи хенохиам видео панҷ шава ягон бародар ягон хонаи фурӯшишта мо дароӣ кина хай мо ҳам ягон ана чӣ мегӯянд ягон памперспали кор кунем да. шероинаре ай ханара ва фикрам сиз шидана я хел комментариёда ам хеле комментара мақсад гилбазмора мақсад кам кунам дурост кунам ё бугум нагум дар ҳам хеле видео бардори азиз илтимос комментара да бинависен ами гилбазмора бисёр кунам кам кунам ё умуман нагумша мне натона бинависен шероинар сабр нависай ки ду боршид менависам гилит гили ана гилкарам лайка задам ба қалам ҷавонон тиҷӣ нависай ки гил дар болои биқа гап нест дар ами ака касе агар мардака як бор лайка биҷиқа кароматло гап нест шерои нар ана кароматлоам зур нависайне ки нависай ки рӯзи дароз дар стройка бегаҳ меом ранги лата баъди гӯш кардани савду тиҷӣ лайка биза ба шата. хай дӯстони азиз ина комментариҳои ӯ видеои пешинара бовар ки ҳамаи комментариҳотона қариб мисол дар ҳам видео мондам ки мисол бо ягон тит хафа нашенда ва бугӯ ки баъзе мара намонди ё комментария мара намонди бардори азиз ина комментариҳои ҳами фасонша ҷидо кардем мисол бе ақорат бе ягон дашном буд ҳамаша мисол комментариҳои фасон буд гирифтум дар видео мондам агар шумо мисол ягон гилбазми фасон дошта бошен ягон мисол ана чӣ мегӯям ягон чизи хушрӯб бинависен агар дар видеои оянда насиби иншоалло рекламатон мекунам. ва дӯстони азиз ба навори хонаҳои фурӯшии имрӯза аст ки ҷое ки мошин роӣ кардан аст ки ҷое ки суратгирак аст ки ҷое ки хона роӣ кардан айрасиям бардро хона роӣ кардан квартира ҳаракат кардам имрӯз барои шуморо нархи навош ва гуфтам фикр мекунам ки хая нархҳои зур буд аст ки ҷое ки хона дар кор боша бардро комментария да бинависен ман арзонтар ёфта дар канал мемонам. ва дӯстони азиз гапа бисёр намекунем то видеои оянда худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон боша дар ки ҷое бошен ҳамеша сарбаланду хонаобод бошен ва дар комментария агар касе то охири видеоро тамошо кард қатима дар комментария рақами 5 бинависед ман мефаҳмам ки шумо то охири видеоро тамошо кардем ва касе дар канали мо меҳмонен подписатсия кунед лайка фаромӯш накунед. хай бардорои азиз рақами 5 дар комментария бинависен касе ки то охири видеоро тамошо кард.